Подписаться кунед. Подписаться кунед. Лайка биҷиқен. Лайк шақшақин. Лайка биҷиқен. Лайк биҷиқен. Биҷиқин. О, комментарий комментарий бинависен. Бинависен. Ки ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Парвиз шашлик барои Парвиза шашлик кардесан. Бародаро, ин шашлик нестай, ин тапакай. Агар ҳамин видеоро шумо дидаеста бошед, значит ман зиндаем. One minute. Агар ки надидаеста бошед, значит ман мурдум. Ба пай қадаи мо гусалаш, гӯш гусала кардае. Спонсорои анамин проекти мо, ки мо то анаминҷаро омадем, расидем, гостиница, пули хандухӯрок, ҳамаи расходое ки мо барои худмон мекунем, студия мебел. Студия мебел, ака Юсуф, и бародар дар ютуб шабака дора. Бародаро, и бародар и қадам моро дастгир кардаги дар и проекти бузург. Шумо, аз шумо як хоҳиш бидорем: дар анам бародар подписаться кунед, дастгиришин, ки ваям пешравӣ кунад. Ва спонсори дигари мо акаи Муҳиддин. Акаи Муҳиддин зиёда аз 6-7 сола фаъолияти кории таксӣ дорад, яъне граница мерава, меояд. Ва кадоме ки мехоҳад ки граница барава, ба таксиҳои анами бародар бирен. Пешравии кори анами бародар пешравии кори мо мешавад. Бародаро, хонаи ҳамун занаке ки панҷ кӯдак дорад, шумо видеоша дидем, бисёриҳо гуфтем ки илтимос, ҳамонро кӯмак кунед. Мо хонаи ҳамун рафтасем, ба кӯдакҳоша ширинӣ мегирем, иншоалло. Ин бародар мерава, ҳисобкитоб мекунад, дар хонааш чанд сум расход мешавад. Дар хонааш чанд сум расход мешавад, ҳамаша ҳами мо рафтастем. Мақсади гап ки ин мастера, мастер ҳисоб мекунад чанд сум расход мешавад, ва мо ҳам пула метиҳем ва хонаи тайёра қабул мекунем. Ай усто, иншоалло, мерем ози хонаи ҳамун занак. Бародаро, мо рафтаистем хонаи ҳамун занак. Ина чихеле ки ман пеш гуфтам, ку Худованд одама камриск мекунаву бериск не. Ин инҷа ҷангалай, дар инҷа на ягон цивилизатсия, на ягон чие. Мақсад, одамо дар инҷа чихеле ки зиндагишонро пеш бурдесен. Ами ҷангалай, дуруни ҷангал, алҳамдулилло, зиндагишонро пеш бурдесен. Ва ӯ занак бо ҷое ки мо рафтесем, ӯ занак худаш отдельный территорияда, худаш покай. Боз мерем, иншоалло. Good brother. Good master. Ne? Teacher. Good, good, good. Good disco. Good disco. Good Nazia. Good. Хонаша ай боло камера ка, ай боло. Ё кне, хона чӣ хеле дар вазъияти безеб қарор дорад. Oh, it's good. На оз мефроем, мере. Хонаш на бечора ждат дора, хирсанд, алҳамдулилло. Бародару, ай омадани мо беҳал хирсанд шудагиян. Ози, иншолло, мастери мо маслиҳат кунад, ки чанд қадар маҳсулот меравад дар иҷа, мақсад, чӣ қадар бамбук меравад, чӣ қадар материал дар болош меравад, ҳамаша ҳисобкитоб кунад. Ва мо пулша метиҳем, устора мемонем ва мо хонаи тайёра қабул мекунем, иншолло. Мегум, бисёриҳо ин ҳамин чизҳоро мебинам, мегӯянд ки ӯ Парвиз шашлик барои Парвиза шашлик кардесан. Бародаро, ин шашлик нестай, ин тапакай, тапаки бангладешӣ. Мақсад, рости гап, маълумоти ҳамин чӣ маълумот метавонем дар бораи ҳамин гири говай, ҳамин гирифтагӣ дар ҷои хеле кардагиай, мақсад, дар метиҳед. Не, баъд, мақсад, ҷои кама мегирад, хушрӯ дар мегирад, ҷои тез қоқ мешавад. Бародарое ки агар ҳамин видео мара тамошо мекунед, ягон то деҳотӣ бошед, телефон кунед зану, мисол, модаротон, апотона ку, ҳамин способ бояд истифода баранд. Чӣ хела и ба фикри ман беҳтарин способ. Ё ки ҳам чӯ захира мекунед, ҳам тапак як гала хушу. Бо маълумоти пуррара бо дар шабакаи наи бародар медурем, тамошо мекунед. Ба пай қадами мо гусалаш говш гусала кардае. Бародаро, и говш ҳомиладор буд. Ина гусалача када. Мошалло. Дидем, пай қадами мо, алҳамдулилло, бараката, шукронаи Худо, ина омадем, соҳиби гусала шида. Урӯз омадем, гусала надошт, имрӯз омадем, гусала када. 3 рӯз. 3 рӯз. Бародаро, ин ҳамин чиза мара додагиян, ки ман бихӯрам. Агар ҳамин видеоро шумо дидаеста бошед, значит, ман зиндаем. One minute. Агар ки надидаеста бошед, значит, ман мурдум. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Турушак, ранги чикрия, чикри. Топ топ. Хирсанд шудам. ফাতারিয়া তাকি গিয়া বাইর করে ফুটার দাঁত ফাতারি দৈর্ঘ্য বস্ত ফাতারি উদ্দু লম্বা তো দূর। Бо дарахт шабине. Дарахташ ранги мазаи чикрира дора. Мазаи чикрира дора, алҳамдулилло. Чили, чили, чили. Good. Spice. Chilli. Инҷа маслиҳат кардастанд, ки чанд бамбук мерава, чанд чӣ мерава. Мо единственный ҳаминҷа одами доверять мекунем, ҳамон бародаре ки шиштагия, Низам ном дора. Мақсад, одами доверено, ки мо ҳамоае, ки мисол моро фиреб намекунад ягон масъалада ва ҳамаи масъала тарафи хубша барои моро пешниҳод мекунад. Мақсад, ина мо мора парта барои ҳаму мадраса гуфта буданд. Партара мо любой ҷо рафтем, 3500 суми ҳанами хичон гуфтанд ва ин мара 2000-ӣ пешниҳод карда буд. Бечора 200 гуфт, ки хайна, пайз мо мерем хатим отаи отая дар ҷо ҳама мешиносам ва барои мо 2000-ӣ пешниҳод кард. Ва ба хотири ҳамин любой кора мо ҳамин одамо доверять мекунем. Оз ҳамин одам овардагем, хатим усто маслиҳат мекунанд, чанд бамбук, чанд суме мешавад, мо метему мерем. Баъд баъди 2 рӯз меем, хонаи тайёра қабул мекунем. Инами ҳамаи фарзандошай, ишай худш нестай, не, ҳамаш фарзандо ҳамия панҷта. Мо ҳисоб китоб кардем, бародаро. Ҳами бародарам ман сахт доверять мекунам ва гуфт, ки дар ҳамин хона на тақрибан 1700 ё 1800 доллар мешава, 1700, 1800 доллар мешава. 1700, 800 долларша инами бародар ба кала гирифтагия иметия ва 1000 долларша ман метиҳам. Ва ё дар ҳазор хостем, ки хонара ба кирпич соз кунем. Мо хостем ба бамбук кунем ва ё гуфтанд, ки бамбук иҷа рискования, мисол мекунӣ, бо баъди як сол бо аҳволаш ҳама хел мешавад. Ва ё илтимос карданд, ки кирпич қати кунанд. Ними сумша не, бародар қати мо и ними сумша метия, фаҳмо. Окей, барои ҳамин, бародаро, мо хулоси гап, ҳамун 1000 долларе, ки мо ба бамбук соз карданӣ будем, 1000 долларе, ки ба бамбук соз карданӣ будем, ҳамун 1000 доллара мо метему, 500 доллар дига и қуш мекунад дар болош ва ҳамра хонара кирпич қати мекунем, иншоалло. Good, окей. Мо половинаи сума метем, ки ё сохтмонро сар кунанд. 4000, 40 000, 40 000 ба сумиам ё мешавад 500 доллар. 500 доллар шумо метем, 500 дигаша баъди сохтани хона. Good master. কয় তোমার 40,000 টাকা দিয়ে 40,000 টাকা দিয়ে হাত শুরু করবা 40,000। 14,000, 14,000. Okay. After Finished work. Oh, finished work. 14,000. Okay. Okay, brother. Ин ай проекта ба кала гирифт, иншоалло иам саҳми хуча гузошт, 500 доллар, 600 ё 500 ам харида, наздики 700 доллар саҳми хуча гузошт ва ҳамин хонара кирпичӣ кардесан, алҳамдулилло. Барое ки бамбук мега рискования, баъди як сол бо ҳамин аҳвол да меғалта хона. Ба хотир ҳамин гуфт, раст кардем, кори ҳалол кунем, гуфт, ва мо розӣ шудем, алҳамдулилло. Good, okay, салому алайкум. Хайна бародаро, чену чоқ кардем, сумша додем, алҳамдулилло. Половина сумша додем, кора сар мекунам, половина дигарша баъди кор мегирам, алҳамдулилло. Мерем майда майда тарафи хона. Ва мо барои чӣ именно ҳаминра интихоб кардем? Барое ки иҷада хеле хона бисёр ҳай, ин хеле муҳтоҷ бисёр ҳай ва мо як тиша шумо дар ишон додем. Мисол ки як донаш ҳам хел шумо дар ишон хеле бисёр ҳай ва зури мо ростига ҳамаша намераса. Мо ҳам як ча ишон додем, ки мардум чӣ хел зиндагӣ доранд ва мақсад, ҳадаф ай видео кардан, ишон додан, ки мақсад вақт раст ки хонаи мо омадӣ, видео кардӣ, ишон додӣ, бояд ёрдамаш кунӣ. Ба хотири ҳамун мақсад, алҳамдулилло, хонаша соз кардем. Ай хеле хона бисёр аст, бисёр, беҳадди беҳад бисёр. Мумкин ҳамин 10% ҳамин бангладешиҳо дар сатҳи миёна зиндагӣ кунад, дигар 90% дигараш ҳамаш фақиранд, ҳамаш хеле. Хай, ина бо ина бародарам дидагия, ина ина бо ягон чи гап занад. Чӣ гуфтӣ? Салом алейкум, бародар азиз. Хайр, дидем, ози хонами пашкара медрой, уже маълум е ки ами мисол хай давлати хел дар наздикиҳои баҳрай бигем, ранги нимҷазира ҳам аст бигем, борон тез мебура. Хайр, ки чи хеле пай қадаи моқати борон набурдисай. Мақсад, вақте борон мебура, болои хона да салафан партуфтагай, ягон пора тиника партуфтагай, бамбук партуфтагай, инами ҳар чи қати маҳкам карган. Бародаро, хай, ҳама медонем, ки мисол шифр мезананд одамо, ито бо хонаошон мечика, обуш мериза. Мақсад, об танша хона медура, уже бӯи ҳамун намира ҳис мекунӣ, ам хеле влажная хона, намнокай. Дар хона чор кӯдак ё панҷ кӯдак зиндагӣ мекунад. Бародари азиз, бисёр ҳолати бада. Хай, ӯ бечора бевазана, шавҳар надорад, шавҳараш мурдага. Алҳамдулилло, ки ҳамин одам ниёз дорад ба ҳамин чиз, яъне ки стоит ҳамин чанд суме ки ҳаминҷа расход мешавад ва чанд суме ки барои ҳамин сохтмонаш мисол дар кора, яъне ки стоит, бародари азиз, меарза ки ҳамин сума дар ҳаминҷа расход кунӣ, яъне ки арзандаи ҳамин чиз. И як аз миллион як нафаре ки мо шумо дар ишон додем, як оила, ай миллион як оила. Агар шумо дар кор бошад, иншоалло, мо дар оянда як бор дига инҷа сафар мекунем, не ки идофака фақат ишон метем хонаҳоро, зиндагира, рафту кора. Мисол, иншоалло, шумо дар ишон метем дар сафари дигар, худо хоҳад. Имрӯза ин сафармон ба охир расидааст, иншоалло, як чанд рӯз дига мондагӣ ва худо хоҳад, мерем Тоҷикистон. Зинда бошед.